криштиану роналду ҷуниор ки ҳамеша дар маркази диққат қарор дорад ба яке аз академияҳои футболии ҷаҳонӣ дохил мешавад. махфӣ нест ки пеш аз сафар ба арабистон ӯ қариб ба реал мадрид мепайваст. ин кӯдак бисёр таланти хуб дорад. пеш аз манчестер юнайтед ӯ дар академияи ювентус ва реал мадрид буд. баъдан бошад бо падараш якҷо соли 2021 ба англия сафар кард. роҳи зиндагии оилавиашон дигар самт чарх зад ва тағйиротҳо ба миён омаданд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. криштиану роналду пеш аз дастаи наваш бо реал мадрид тамрин мекард ва ин чиз овозаҳоро оиди бозгашташ ба дастаи мадриде ки шоҳигарӣ мекард зиёд сохт. писараш ҳам ба падар пайравӣ карда ба академияи ин дастаи бузурги испанӣ шомил шуд. ҳамаи ин ҳодисот бисёр зуд ба вуқӯъ омаданд ва мисли шамол ҳолат зуд тағйир меёфт. дастаи баъдии криштиану ин алнаср гашт ва ҳаёти роналдуи хурдӣ дар ховари миёна дигар шуд. овозаҳо баромаданд ки роналду ҷуниор аз кӯчиданашон ба арабистон он қадар хушҳол нест. албатта падараш пулҳои зиёд ба даст меорад, вале оё ин маблағҳо барои хушҳолии ҷуниор кофӣ ҳаст ё не? агар ба далелҳо рӯй орем, ҷавоби савол немешавад. наворҳо аз маросими муаррифии роналду дар ал-наср ҳолати онҳоро хуб нишон медиҳад. ҳама ба аксурамали ҷуниор чашм андохта буданд ки он қадар хуб набуд. кӯдаки бечора комилан бадбахт ба назар мерасад ва гӯё хоҳиши бозгашт ба зиндагии қаблияш дорад. ӯ дар академияи манчестер юнайтед ва боду ҳавои англия одат карда буду ҳунараш сайқал меёфт. акнун бошад ӯ бояд забони давлати навро омӯзаду бо одамони нав ошноӣ пайдо кунад. хайр, кӯдак аст, дигар чӣ гуфтан мумкин? новбаста аз мушкилоти ҷойдошта, роналдуи хурдӣ баъди ба арабистон рафтан формаи варзишии худро гум накардааст. бале дӯстон, ҷуниор ба академияи маҳд шомил мешавад. гапҳо баромаданд ки роналдуи хурдӣ бо омаданаш ба ин ҷо таъсири мусбит расонидааст ва мо наворе ҳам дарёфт кардем. наворе ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ аст нишон медиҳад ки ҷуниор бо пои чапи худ голи барҷастае мезанад. аз шӯхӣ берун ҳам ин кӯдак малакаю маҳорати хуб дорад. ӯ на танҳо бо кори пойҳояш ҳамаро ҳайрон кардааст, балки бо лидерии худ низ. агар навиштаҷоти расонаи санро бинем, ҳайратзада мешавем ки ӯ аллакай бо тими калонсолон тамрин дорад. аниқтараш сину соли ҳамдастаҳояш аз ӯ 2 сол калонтар аст. ба назар чунин мерасад ки роналдуи хурдӣ болои акаҳои худам шоҳкориҳоро оғоз кардааст. ана берун аз майдон бошад, роналду ҷуниор ба табиати арабистон одат карда истодааст. ба кам будани хабарҳо оиди ҳаёташон ҳам нигоҳ накарда, ӯ ба фарҳанги нав ошно шудааст. дар аксҳои охире ки аз ҷониби бибиаш Мария Долорес дос Сантос Аверо пост шудааст, роналду ҷуниор бо либоси анъанавии ин кишвар аст. либоси дароз бо остинҳои дароз ки маъмулан мардони минтақаи халиҷи форс ба тан мекунанд. агар ҳақиқатро гӯем, ба ӯ зеб додааст. варианти саудии курта ин гиребони бурик ва 2-3 тугма низ дар пеш дорад. дар дастҳояш бошад манжет барои роҳат пӯшидани либос аст. дидан мумкин ки роналду ҷуниор онро бо таври хосаш мепӯшаду стили дидание нишон медиҳад. гузашта аз ин, мусобиқаи сермухлиси бокс миёни Томи Фюри ва Ҷек Пол турнири ситораҳо набуд, балки он ҷо оилаи роналду ҳам иштирок варзиданд. нобиғаи футболро дар қисмати VIP Дирия аренаи Риёз ҷой доданду бо писараш якҷо нишаста буд. барои ҷуниор ин танҳо тамошои мусобиқа набуд, зеро ӯ бо падараш баъдан спарингам карданд. ҳатто пахши мустақимам нишон дод ки роналду сӯи писараш шӯхиомез зарбаҳо равон мекунад ва ҷуниор бошад ҷиддӣ ба он нигоҳ кард. он шоми фаромӯшнашаванда барои оилаи роналду гашт, зеро онҳо шоҳиди рақобати шадиди Фюри ва Пол гаштанду падару писар ҳам тамрини хурде гузаронинданд. барои қисмати муҳимтарини навор худро омода созед. криштиану роналдуи хурдӣ на танҳо дар майдонҳои арабистон аз худ дарак медиҳад, балки дар сомонаҳо низ пайдо шудааст. кӯдаки бо маҳорат дар инстаграм саҳифаи худро бо номи мини криштиану роналду 2010 боз кард ва дар муҳлати кӯтоҳ бештар аз 400 000 обуначӣ ҷамъ кард. истед, беҳуда дар инстаграм ӯро наковед, зеро аккаунти ӯ аллакай нопадид гаштааст. аккаунт дастрас нест. ба ақидаи баъзеҳо ӯ аз ҳаёти имрӯзааш хушҳол нест ва каме аз чашми мардум дур шудан мехоҳад.
дигарон бошанд мегӯянд ки ӯ бештар ба футбол диққат дода истодаасту аз сомонаҳо берун шудааст. Сабабаш чизе набошад, як чиз аниқ аст: Роналду ҷуниор ояндаи дурахшон дорад.